Салом, бинандаи гиромӣ. Барномаи Ахбори Озодиро бо охирин хабарҳои ҷаҳону Тоҷикистон ман, Муъмин Аҳмадӣ, барандагӣ мекунам. Имрӯз 4 июл аст. Дар барнома ин гузоришҳоро дорем. Ҷумҳурии Беларусро ба узвияти Созмони ҳамкориҳои Шанхай пазируфтанд, ки 23 сол пеш аз ҷумла бо ҳузури Тоҷикистон таъсис ёфтааст. Мавҷи нави боздошту ихроҷ аз Русия. Мақомоти рус дар 6 моҳи ахир ним миллион муҳоҷирро аз ин кишвар берун кардаанд. Дарде ки бештар аз 4 миллион нафар дар Афғонистон ба он гирифтор буданд. Дарди нашъамандӣ, ки дармонаш ба сахтӣ муяссар мешавад. Вақте мекашидам, мисли мурда будам, виҷдонам мурда буд, эҳсосотам мурда буд. Бо имзои як санад раҳбарони кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шанхай Ҷумҳурии Беларусро ба узвияти ин созмони зери нуфузи Чин ва Русия пазируфтанд. Санади қабули Беларус, кишваре ки онро Александр Лукашенко раҳбарӣ мекунад, рӯзи 4 июл дар шаҳри Остона, пойтахти Қазоқистон, имзо шуд. Беларус, ки раҳбари онро охирин диктатор дар Аврупо меноманд, аввалин кишвари аврупоӣ шуд, ки ба ин созмон мепайвандад. Лукашенко бештар аз як даҳсола саъй дошт, ки кишвараш узви Созмони ҳамкориҳои Шанхай шавад. Дар ҳамоиши Остона Эмомалӣ Раҳмон, раисҷумҳури Тоҷикистон, низ ҳузур дошт. Созмони ҳамкориҳои Шанхайро, ки Русияву Чин ҳамроҳ бо Тоҷикистону Қазоқистон ва Узбекистону Қирғизистон соли 2001 таъсис доданд, як созмоне барои муқобила бо эътилофҳои ғарбӣ медонанд, ки Эрону Ҳинду Покистон ҳам ба ин шомиланд. Ва дар минтақаҳои гуногуни Русия амалиёти «Нелегал 2024» ҷараён дорад, ки ҳадафаш пайдо ва ихроҷи муҳоҷиронест, ки ба иддаои мақомоти рус ғайриқонунӣ кору зиндагӣ мекунанд. Рӯзи гузашта дар вилояти Омск дар чунин амалиёт 50 муҳоҷирро боздошт карданд, ки нисбат ба аксари онҳо қарори ихроҷ аз Русия содир шудааст. Мақомоти рус гуфтанд, ки дар 6 моҳи ахир беш аз ним миллион муҳоҷирро аз ин кишвар рондаанд. Гузориши Муллораҷаб Юсуфиро бубинед. Додгоҳҳои як вилояти Русия сар аз оғози соли равон амр доданд беш аз 512 ҳазор муҳоҷир барои иқомати ғайриқонунӣ ва дигар қонуншиканиҳо аз кишвар ронда шаванд. Ба иттилои мақомоти вилояти Хабаровск, шаҳрвандони хориҷӣ қоидаҳои вуруд ва иқоматро риоя накарданд ва бар иловаи ихроҷ ҳақ надоранд то 5 соли дигар ба Русия баргарданд. Маълум нест, ки чӣ теъдоде аз ин ҳисоб муҳоҷирони тоҷик ҳастанд. Айни замон рейду шикори муҳоҷирон зоҳиран дар шаҳру минтақаҳои Русия ҳамоно ба шиддат идома дорад. На территории Омской области проведен первый этап федеральной комплексной. Риёсати корҳои дохилии вилояти Омски Русия ҳам рӯзи 2 июл бо нашри наворе аз боздошту тафтиши муҳоҷирон дар доираи амалиёти «Нелегал 2024» хабар додааст. Дар ин минтақа, ба гуфтаи мақомот, 300 мавриди қонуншиканӣ ошкор ва 18 муҳоҷирро хориҷ карданд. Барои муҳоҷирати ғайриқонунӣ 9 парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. Пулис ва ниҳодҳои дигар муҳоҷиронро дар сохтмонҳо ҷустуҷӯ ва тафтиш карданд. Нигаронии муҳоҷирони тоҷик аз бозпурсиву тафтишҳои чандсоата дар фурудгоҳу гузаргоҳҳои марзӣ ҳам кам нест. Аэропорт Москва Жуковский ҳамаро оварда, одамое ки новичок омадагия, нав омадагия, одамое ки паспортшон нав, ҳамаро қапида депортатсия кардан дора. Ман ҳаминҷо оварда қаба кардам. Дар ин навор, ба гуфтаи муаллиф, муҳоҷирони тоза ба Русия омада бедалел хориҷ карда шудаанд. Пас аз ҳамлаи маргбор ба Крокус Сити дар бархе аз фурудгоҳҳои Русия садҳо муҳоҷири тоҷикро бо баҳонаҳои гуногун соатҳо нигоҳ дошта, иҷозаи гузар намедоданд ва ба Тоҷикистон баргардонданд. Дар ҳамин ҳол, ҳафтаҳои ахир бархе аз мусофирон дар фурудгоҳҳои Душанбе аз он шикоят мекарданд, ки ҳанӯз пеш аз парвоз дар фурудгоҳҳои Тоҷикистон аз онҳо дар бораи сатҳи донистани забони русияшон мепурсанд ва агар забонро надонанд, машварат медоданд, ки аз сафар худдорӣ кунанд. Масъалаи забондонии муҳоҷирон ҳам зоҳиран ҳоло дар Русия ҷиддӣ гирифта шудааст. Беш аз 4000 муҳоҷир ба далели надонистани забони русӣ натавонистанд аз имтиҳон барои гирифтани шаҳрвандӣ гузаранд. Аз 1 январи соли 2024 барои ширкат дар барномаи давлатии кӯчбандӣ довталаб бояд исбот кунад, ки забони русиро дар сатҳи гуфтугӯӣ ва хаттӣ медонад. Ба ин тартиб беш аз 4000 довталаб натавонистанд шаҳрвандии Русияро бигиранд. Дар маҷмӯъ, ба иттилои Вазорати маорифи Русия, дар 5 моҳи охир шумораи онҳое ки аз имтиҳони русӣ нагузаштанд 10 баробар бештар шудааст. Охири моҳи июн раҳбари хадамоти назорат дар соҳаи маориф пешниҳод карда буд, ки раванди имтиҳонгирӣ аз муҳоҷирон сахттар карда шавад. Дар Тоҷикистон ҳисоб карданд, ки аз 3 кӯдак 1 нафараш аз норасоии ғизо ранҷ мекашад. Бунёди ҳимоят аз кӯдакони Созмони Милал мегӯяд, эҳтимол теъдоди кӯдакони гурусна дар Тоҷикистон зиёд шавад. Решаи мушкил дар куҷост ва роҳи ҳал чист? Ҳамкорам Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ дар ин бора гузориш доранд. Бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ё ЮНИСЕФ дар Душанбе дар гузориши нави худ гуфтааст, дар Тоҷикистон аз ҳар 3 кӯдаки синни то 5 сола 1 нафар ба камбизоатии шадиди ғизоӣ гирифтор аст. Ин созмон шарҳ додааст, ки чунин кӯдакон наметавонанд хӯроки серғизо ва гуногунро дастрас ва истеъмол намоянд, то ба таври муносиб рушд ёбанд. Намояндагони Вазорати тандурустии Тоҷикистон ин арзёбии ЮНИСЕФро чандон дуруст намешуморанд. Ман фикр мекунам, ки ино дар назар доранд норасоиди маводҳои ғизо, яъне дастрас набудани ҳамин маводҳои ғизо. Лекин ман ҳаминро қайд карданӣ ҳастам, ки дар Тоҷикистон барои ғизо додани кӯдакони то синни 5 сола тамоми шароит вуҷуд дорад. Фақат тарзи дуруст истифода бурдан ва сари вақт истифода бурдани ҳамин маводҳо зарур аст. Вазорати тандурустии Тоҷикистон дар мавриди камбуди ғизои кӯдаконӣ то синни 5 сола омори худро дорад, ки бар асоси тадқиқоти мутахассисони вазорат ба даст овардаанд. Аз 1 263 770 кӯдак ҳамагӣ 6% ба ин беморӣ вай камвазнӣ гирифтор ҳастанд. Ман тадқиқоти соли камбуди ғизо вай гирифтор ҳастанд. 6%, ки ин нишондодҳои дигар давлатҳо 5% ташкил мекунад. Аз мо 1% мондааст. 1% мо метавонем, ки то соли 2030 ба ин мақсад бирасем. Ба гуфтаи намояндаи Вазорати тандурустӣ, ҳукумати Тоҷикистон барномаи хоси ғанисозии ғизо ба витаминҳо, махсусан орд, як ғизои аслии кӯдакони аз 6 моҳа боло ва калонсолонро рӯи даст гирифтааст, ки ба таъмини кӯдакони то 5 сола ба ғизои зарурӣ мусоидат хоҳад кард. Бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид дар тадқиқоташ зикр кардааст, ки омили аслии камғизоии кӯдакон қодир намудани оилаҳо ба хариди хӯроки серғизо ва қодир намудани волидан ба қабул ва риояи амалияҳои мусбати ғизодиҳии кӯдакон мебошад. Шири модар ки нарасид, пичини гандумак майда мекунем, метием, бо мешава ки оби шӯрборо ти мешава, ки мисол гирем, махсус шира барои кӯдако, манам хел мевагира майда мекунем, мети, ҳамин худаш ғизо меша. Пеш шири модар медодем, шири модар ҳози намераса, шири магазин меган, духтур ба таъиноти духтур қатӣ метим ҳамин чизамо, хай нархи магазин қиматтар ба мо ҳозирамо намераса. Табибон ҳушдор медиҳанд, ки камбуди дастрасии кӯдакон ба ғизо паёмадҳои ногувор дошта, ин боис ба бемориҳои гуногун, қомати кӯтоҳ доштан ва ҷисман дуруст инкишоф наёфтан мегардад. Ба иттилои Бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид, беш аз 431 ҳазор кӯдаки синни то 5 сола дар Тоҷикистон ба камбизоатии шадиди ғизои кӯдак гирифторанд, ки ин боиси то 50% афзоиш ёфтани эҳтимолияти гирифтории онҳо ба лоғарӣ мегардад, ки як шакли ба ҳаёт таҳдидкунандаи камғизоӣ аст. Бо вуҷуде ки дар Афғонистон 20 сол талош карданд кишти бангу кӯкнор ва нашъамандӣ кам шавад, вале дар замони ҳукумати Толибон дубора истеҳсоли маводи мухаддир ва истеъмолкунандагонаш афзоиш ёфтааст. Гузоришеро дар ин бора ҳамкорам Тоҳири Сафар тақдим мекунад. Музаммалшоҳ мегӯяд, 9 сол боз ҳероин, афюн, ҳашиш ва метамфетамин истифода мекунад. Бо гурӯҳе аз мӯътодони дигар дар як гӯшаи камодами шаҳри Ҷалолобод зиндагӣ мекунад ва муддати дароз ба хонаашон нарафтааст. Зану се фарзандашро дар хона ва танҳову бесаробон гузошта омадааст. Мегӯяд, маводи мухаддир зиндагиашро сӯхт. Бисёр дарднок аст. Як шаби дур аз кӯдакон мисли 10 сол аст. Ман ҳамсарамро дӯст дошта гирифтам, вале ба сабаби афюну шиша таъми издивоҷу зиндагии дурустро начашидам. То соли гузашта Афғонистон бузургтарин тавлидгари маводи мухаддир дар ҷаҳон буд. Манъи парвариши кӯкнор бо дастури Толибон гӯё дар баъзе аз минтақаҳо кишти онро то 95% кам кардааст. Ба эътирофи худи Толибон, ҳанӯз ҳам мизони эътиёд ва ё нашъамандӣ дар Афғонистон бисёр баланд аст ва дар кишвар 4 миллион нафар ба ин дард гирифторанд. Мутахассисони афғон мегӯянд, набуди иттилои дуруст ин мушкилро дар ҷомеа зиёдтар мекунад. Азбаски дар ин замина кӯмаки байнулмилалӣ нест, ҳеҷ таҳқиқе дар бораи теъдоди нашъамандон вуҷуд надорад. Сабабҳои нашъамандиашон маълум нест. Агар чунин иттилоъе вуҷуд надорад, ҷомеа зарар мебинад. Баъди ба сари қудрат омадани Толибон дар 3 соли пеш, бештар аз нисфи марказҳои дармонии мӯътодон дарҳои худро бастанд, чун дигар пул наёфтанд. Аммо Юсуфхон ва дигароне, ки дар марказҳои фаъол монданд, мегӯянд, кӯмаки ин марказҳо барои раҳоӣ аз мӯътодӣ бисёр зиёд аст. Худаш ҳоло табобат мегирад. Ман пушаймонам, зиндагиамро аз нав оғоз кардам. Вақте мекашидам, мисли мурда будам. Виҷдонам мурда буд, эҳсосотам мурда буд. Музаммалшоҳ аз Толибон мехоҳад барои муолиҷаи нашъамандон дармонгоҳҳои бештар боз кунанд. Ба қавли ӯ, бар иловаи манъи кишти кӯкнор бояд хариду фурӯши онро ҳам манъ кард. Агар онҳо қочоқбарону фурӯшандагонашро дастгир кунанд, касе барои харидан намеравад. Касе девона нашудааст, ки рафта маводи мухаддир бихарад. Имкони хариданро ҳам намеёбанд. Ба гуфтаи Музаммалшоҳ ва дигар мӯътодон, бо вуҷуди талошҳои Толибон барои манъи парвариши кӯкнор, маводи мухаддир дар Афғонистон дар ҳама ҷо ва ба осонӣ ёфт мешавад. Дар Тоҷикистон баръакси соли гузашта қимати тарбуз, яке аз полизиҳои серхаридор, ба ҳадде поин омадааст, ки кишоварзон ба қавле аз кишти кардаашон пушаймон шуданд. Агарчи харидорон хурсанд ҳастанд, вале кишоварзон дар ин миён зиёни иқтисодӣ мебинанд. Барод Юсуфӣ гузориш медиҳад. Хурсандӣ аз фаровонии ҳосил ва нигаронӣ аз камхаридории тарбуз. Кишоварзони тарбузкор шикоят доранд, ки ба иллати камии харидор ҳосили фаровони тарбузро талаф медиҳанд. Махсусан дар манотиқи ҷануби Тоҷикистон ҳосили тарбуз зиёд аст, вале харидоронаш андак. Мо мардуми деҳқон барои парвариши тарбуз заҳмати зиёд кашидем. Аз сабаби набудани харидорҳо тарбузҳои мо дар замин хобида вайрон шуда истодаанд. Саҳнаи бозори умдафурӯшии тарбузу харбуза дар Душанбе дар назари аввал хеле гарму серхаридор намоён мешавад. Дар қатори бешумори мошинҳои пурбори тарбузу харбуза одамон зиёд ба назар мерасанд, аммо онҳо ҳамагӣ тоҷиранд, ки аз чандон зиёд набудани харидор шикоят доранд. Тарбуз айнояи Фархор меорем, нарх навош деҳқон дар қимата дар иҷа арзон додесем ака. Масалан, деҳқоно бор кесем 12 сум, 13 сум, 9 сум ака, 5 сум дар иҷа накашдесе ака. Савдомон систай, худоро шукр, хай мешава ака, бад нестай. Солҳои пеш ҳозир Афғонистон, Узбекистон, Қирғиз набурдесе ака ҳамин маҳсулоти мура ака, ҳамин тарбузи ҳамин сира набурдесе ака. Барои сабабша ман намедонам, дар бисёрия дар чие ки нарафтесе, ҳамаш дар ҳамин гипрозен ҷамъ шидагия. Ҳосили фаровона беҳад бисёр шидагия, хуб шидагия. Ба ҳар ҳол мардуми камбағалам асад тарбуз хӯрдем сол. Иран ҳамин тарбуз ҳозир 8 сум, 9 сум додесемш. Масалан, ба ҳамҷа 12 сум ғалдай, ҳисоби бозор завала бисёриш 8 9 ай нарха деҳқонда арзон додесемш. Харидорон аз арзонии тарбуз дар мавсими имсола истиқбол мекунанд ва мутмаинанд, ки нархи он ба зудӣ боло нахоҳад рафт. Ҳар сол 25-30 сомон буд, имсол шукрона Худо 10-12 сомон, хеле нарх қариб ки як баробар поён фуромадааст. Тарбуз яке аз полезиҳои муфиди тобистон аст, ки дар Тоҷикистон парвариши густарда дорад. Бино ба иттилои Вазорати кишоварзии Тоҷикистон, имсол майдони кишти полезиҳо, яъне тарбузу харбуза, дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамоавии ҷумҳурӣ қариб 18 ҳазор ҳекторро ташкил медиҳад. То ҳоло ҳосили ҳамагӣ 5 ҳазор ҳектор ҷамъоварӣ шудааст. Ҳар мавсим ин ё он маҳсулоти кишоварзӣ ҳамин гуна шадидан арзон ё гарон мешавад. Сабақаш он мешавад, ки соли оянда тарбуз камтар кишт ва нархаш болотар хоҳад шуд, аммо маҳсулоти дигаре сарнавишти имсолаи тарбузро хоҳад дошт. Сипос, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. Аз он чи дар ҷаҳону Тоҷикистон мегузарад бехабар намонед ва ба вебсайти Озодӣ орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Телеграм, Иксу, Инстаграм ва Тиктоку Ютуб сар бизанед. Хушу хубу комгор, Худо нигаҳдор.